ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 29 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. навори имрӯзаам бардоро зинда навор мешавад. боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешавад бардоро. касоне ки нав дар канали мо омагӣ, хоҳишмандам якта лайкора бизанен, дар канали Авто ТВ подписатсия кунем бардоро. агар бошад чунин хонаву мошин, замин, молу маҳсулоту техника барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда номерои хидмати бардоро автори канали Авто ТВ ҳастам. дар наворҳои баъдӣ мегирем, намехоҳӣ реклама мекунам. дӯстони азиз, гапора зиёд намекунем, тамошо мекунем навори имрӯзара. мегзарем ба эълони яками имрӯзамон. дӯстон, эълони якамон чияй? эълони якамон бениҳоят эълони хуб аст. хонаи фурӯшӣ, хонаи заминӣ дар душанбе дар наздикии бозори Балх қарор дорад. иборат аз 2 ошиёна ва 6 комната, яъне ки 6 ҳуҷра дорад бардоро. 3 ҳуҷра дар поён дорад ва 3 ҳуҷраи дигар дар боло дорад бардоро. иборат аз 4 сотиқи замин гуфтамонтон бо обу барқи доимӣ. нархи хонара акамон $160,000 гуфта истодааст. боз ҳатман аз номи канали мо муомила карда мешавад бардоро. ина марҳамат шуд бачаҳо, занг бизанен аз номи канали мо, бигӯен ака номерота аз ютуби канали Авто ТВ гирифтем, хулас хонатон маъқул шид, биги арзонтараш кун. тамос тариқи WhatsApp рақамҳо +992 2 738 охири 60. ин хеле номер ҳаста бардоро. кухни ва ҳаммому ҳоҷатхона дар берун аст бардоро. дар берун ремонти нав, мактаб, масҷид 500 метр дуртарак, дорухонаш боша аз уда наздиктарай. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода ҳастанд. хоҳишмандам фақат харидорҳо бошад, занг бизанед. касе харидор нест, илтимос хамшо натен. инак мегзарем ба эълони диюмон. дӯстони азиз, эълони диюмон чияй? хонаи фурӯшӣ ки дар фархор аст, дар ҷамоати ватан. ҳозир иҷада акамон бо худаш шумо да гап мезанад. шербачо ма пештарак бугумтон, ҷамоати ватан маҳаллаи Баҳористон иборат аз 3 ҳуҷра 10 сотиқи замин дорад. шербачо 10 сотиқи замин дорад. ҳозир акамон бо гап мезанад. нархаш 330,000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 953 22 53 занг бизанед. обу свет дорад. мактаб бошад 700 метр дуртарак, аз роҳи калон 300 метр. хона ҳами қар аз ин сафар мекунад. ҳуҷҷатҳо ҳама омода, боқӣ монда. навора хоҳишмандам бо худтон тамошо кунед. фикри ақидатонро дар комментария бардороҷонои ма бинависонед. Kaloni oval ovsvet ohas motor را سوید همه هست ولی محکم نکنی. محکم اینه یکم خونه ری همه شش کردیم. فقط پتالوک رنگ بار میکنه. در تریزه چسبوندگی های اینجا اینه کلیدار نمیراند. دیوم خونه خیلی دونش یا پروسه خونش 5.5 بسته. خونه یکمگی 5 بسته.
اینایش سیم خانه 6x3 6x3 اینای کلیدار 2.5 و 5 انا میریم طرف علاق خونه و انجام خونه و بانیا اینجا گردوانه خونه پوگز فسادش پوچیدگی رنگ برش کردگی خیلی تک رنگ بر کردگی اینجا خودکاری بگوی خودکاری زمین 10 سوتیخ زمین او سویت پرابلم نیست بدم نه نی بانیا های نه بانیا دو با بسه نیش انجام خونه ایش 3x3 استیل جوش کردگی های این پرشن استیل جوش کردگی های نه خیلی پاتا اینا وجد خونه هسته مرخونه هسته 5x2 مرخونه های نه علاق خونه 5x3 های 5x3 های اینجا جای آغل شده که همه شطارمو نکنه. با اعلانی چهارم میگذاریم دوستان. یکون گپی پس بلنزه باشم از شما عذر میخوام بردروی عزیز. باز یک دیگه خانه فروشی در ناحیه عبدالرحمن جامی قرار دارد. جماعت استقلال دهه گلستان در نزد بازار زئی نولا قرار دارد بردرو. نزد بازار زئی نولا عبارت از 5 در خانه و 5 ساتیق دیگر پیلوس همه ای زمین هست. حوالیوش خطون دیدستین شیر بچه ها استیاشکه کرده ای چود که ماشنی فقط کیمید روی زندگی میکنی. خانه در رایانی عبدالرحمن جمعی نزد بازار زینالله. مکتب و لیتسه، مسجد و صدیق اینها بردارو نزدیک هستند. آب و برق دائمی که 24 ساعته هست. خانه را سیگرد نزد مال بازار داره. از رایان 200 متر دورتر. کвадрати خانه باشه بردارو 260 متر کвадрати. حمام درونی و هم بیرونی هسته بردارو. حجت خانه هسته. کخنی 2 تایگر خانه مهمان خانه است. مردانه هسته با مهمان خانه و زنانه هم هسته بردارو. خانه 6x3 خانه زنانش باشه بردارو 6x3. این مرحمت شیر بچو کسانی که خیردار هستند در حقیقت برین از نام کانال افتو تیوی یا که سعودو تیوی بردارو گپ زنین صحبت کنین. قطعی خانه دار ها بردارو اگر ماشین باشد روزای جمعه یا که شنبه ماشین بازار میبرین سعودو میکنین. نه که خانه را بردارو جمعه بازار برده نمیشه یا که شنبه بازار. از همین سبب برای سعودو کردن هم در اول و هم در آخری نوار رقم های خدمت گذاشتگیم. مقصد برای فروختن. شیر بچه شما کامنتر کنین. کسانی که از همان طرف ها خانه داشته باشد کامنت ها را بخونین بردارو سعودو کردنی باشین. از همون طرف ها روی کامنت ها مردم از کجا یعنی که
хона мехоҳанд бихаранд, шумо бибинед ҳамо тарафо да боша, метавонед ки дамо равон кунед, ма бигирам рекламаш кунам бардоро. Аз ма пешниҳод кардани хонаҳо бардоро, аз шумо тамошо ва як донаи лайк, хулоси гап ҳамкорӣ аз ду тараф мешавад. ҳуҷҷатҳои ин хона бениҳоят, яъне ки мушкилӣ намешавад дӯстон. ҳуҷҷатҳо ҳастанд. Бо нархи 550 000 сомонӣ рақамҳои рӯсиша мондагием, марҳамат аз аввал то охир навора ба дамҷада занг бизанед. мегзарем ба эълони панҷум. боз як тои дигар хона. ин хона бардоро дар Душанбе, дар посёлкаи Южный, маҳаллаи Шодиёна, ана ҳамин тарафо дай бардоро. Чойлоб дора бардоро. Агар ангуркун бошен, касоне ки бифаҳмен, бисёртар ҳамаи мардуми Муъминобод рости гап дар масъалаи ангур бениҳоят хуб ҳастанд. барое ки як ҷо рафтем, Муъминобода бениҳоят ангурҳои нағз. аз ҳамин сабаб бардори Муъминободӣ агар ҳаминҷо бошен, фикри ақидаи хитона биносед. бардоро ин хона 7 сотиқ дора ва плюс и бо 9 дар хонаи дигар дора. 9 комната. Агар дар 9 комната бардоро шумо чортаи донишҷӯ бигирен, дар ҳамин 9 комната бовар кунед, агар фақат хурда хоб мекунед шумо тамом. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 004 110 263 ёки плюс 7 960 238 4090 марҳамат занг бизанед. ҳуҷҷатоша мегем бардоро. ҳуҷҷатош 100%. муомилааш бошад, муомила карда мешавад боз. мактаби Садиқи масҷид бозор ҳама дар наздикия мегакама. обу свети постоянӣ дора. ҳуҷҷатҳо мушкил намешавад. хулас бардоро хонара савдо мекунем, мега бо нархи $180,000. ноҳуҷрагай хонаи заминиай. медонам ки бардоро дар нархиш арзанда аст. ира агар 2 бародар ёки 3 бародар мақсади якҷоя бигирен ҳам мешавад, барое ки ҳам сотиқи бисёр ва ҳам хонаҳо зиёд ҳастанд дӯстон. ҳаммомашта термекс задагиай. хулас ҳаммом ҳоҷатхона ё мушкил намешавад. ба шашум эълон мегзарем дӯстони азиз. боз як дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи такназарӣ иборат аз 2 дар хона ва 6 сотиқи дигар замин дорад. чӣ хеле ки дар аввали навор дидем бардоро хонаҳо аз 100,000 сомонӣ буданд. ина ҳамон хона ҳаст бардоро. 2 ҳуҷрага 6 сотиқ. касоне ки дар ноҳияи Файзобод ҳастен, дар деҳаи такназарӣ, аз ҳамин тарафо мақсад бо нархи 100,000 хона харидани бошем бардоро, марҳамат аз номи канали мо занг бизанед, бо шумо арзон мекунам бета. обу свет дора, ҳамон дар дарон, оббарқ ҳастай. 4 сол пеш ами хонараш сохта шудааст бардоро. 4 сол пеш ами хонара сохтаанд. тамос бигирен тариқи WhatsApp рақамҳои 933 3810 ё ин ки 904 51 48 14. инаиҷа бардорҷонои ма ака ҳавлишай анай бошад суратай ки аз дуртар сурат гирифта равон кардан. ана ами хел ҳолат, ин ами хел состояние аст бардоро. дӯстони азиз, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам лайкҳои худа дариқ надорен. якта дар канали мо подписатсия кунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. барои савдо кардани хонаҳои худ ёки мошина, замина, молу маҳсулоту техникаҳо агар бошад ба ягон мамоният барои реклама кардан, ҳамин рақамҳода ма WhatsApp дорам, метавонед ки дар WhatsApp ма шербачо муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯм ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори мара тамошо карден. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. дӯстони азиз, паноҳтон ба худо.